салом бинандагони Хабар ТГ, ман Набиҷо Юсупов бо шумо. Дирӯз 11 июл дар қасри Миллат бо иштироки раиси ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ муаррифии лоиҳаи бунёди 9 меҳмонхонаи нав дар шаҳри Душанбе баргузор гардид. зимни муаррифӣ тарҳи иншооти бунёдшаванда ба сарвари давлат Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки дар давоми 2 сол сохтмони 9 меҳмонхонаи замонавӣ бо 630 ҳуҷра барои қабули пеш аз 1000 нафар дар як вақт пешбинӣ шудааст. Як гурӯҳ соҳибкорони бонангу номуси кишвар иқдом гирифтанд, ки ба хотири истиқболи сазовори ҷашни бузургии миллӣ сисолагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сиёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва ба хотири мусоидат кардан ба рушду пешрафти шаҳри Душанбе меҳмонхонаҳои муосири ҳозиразамонро бо сифати баланд ва тарҳи миллӣ дар пойтахти ҷумҳурӣ бунёд намоянд. ҳамаи меҳмонхонаҳое, ки лоиҳаи онҳо ба Эмомалӣ Раҳмон муаррифӣ гардид, бо дар назардошти талаботи байналмилалии соҳа бо дараҷаи 3, 4 ва 5 ситорадор сохта мешаванд. меҳмонхонаҳои бунёдшаванда баландошона буда аз ҳуҷраҳои стандарт, люкс, ним люкс ва апартамент иборат мебошанд ва бо инфраструктураҳои зарурӣ аз қабили марказҳои савдову хизматрасонӣ, тарабхона, ҳавзи шиноварӣ, маҷлисгоҳ, марказҳои варзишиву дилшухи тиббӣ, ҳаммом, толори синамо ва таваффуқгоҳи зеринзаминӣ муҷаҳҳаз мебошанд. мавриди зикр аст, ки дар асоси дастуру ҳидоятҳои раҳнамозии президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба иқдомҳои созандаи робиатари мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе таи солҳои охир симои пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе ба кулли дигаргун шуда, дар натиҷаи заҳмати аҳлонаву ватандӯстонаи сокинон ва соҳибкорони бонангу номуси он ба ифтихори ҷашну идҳои милливу давлатӣ аз қабили 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон табдилҳои ободониву созандагӣ вусъати тоза касб намудааст. мувофиқи иттилои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳри Душанбе, бо таҷлили ин ҷашни таърихӣ дар шаҳри Душанбе зиёда аз 3500 иншооти таъингоҳи гуногун сохта ба истифода дода мешавад. баъди шиносоӣ бо тарҳи лоиҳаи 9 меҳмонхонаи нав, Эмомалӣ Раҳмон ба иқдоми шоиста ва сазовори сокинони пойтахт, соҳибкорони ватандӯст, баҳри ободонии пойтахти кишвар барои баланд дода онҳоро ба иҷрои босифати корҳои сохтмонӣ, риояи талаботи меъёрҳои миллӣ, истифодаи санъати баланди меъмори нақшу нигори миллӣ ва вақти ороишҳои дохил ва берун иншоот, истифодаи масолиҳи хушсифатии сохтмонӣ аз қабили сангҳои ороишӣ, аз ҳозир тайёр кардани қадрҳои балояқати хизматрасонон, таъсиси гӯшаҳои фурӯшии молу маҳсулоти ҳунарҳои миллӣ ва дигар корҳои ободонӣ ҳидоят карданд. бино таъқиди Эмомалӣ Раҳмон, бо ин васила мо метавонем бори дигар фарҳанги баландии тамаддунфарии миллатамон, неъматҳои моддӣ ва маънавии сарзамини аҷдодиро ба ҷаҳониён муаррифӣ намоем. ин буд дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? Комментария ҳатман нависед, лайк монданро фаромӯш накунед ва обуна шавед ба канали мо.